Не, бародар, ай чи, ай қирғани хидмоне. Банано чанд сима, брачка? Банано 5 сум як. Доставка мекунӣ? Доставка любой ҷо. Номерои телефон та бигӯ. 880 78 78 94. 880 78 78 94. Банана доставка мекунӣ, а? Доставка мекунам. Чӣ хеле магазин якай смо телефоно чӣ хеле? Беҳтарина, доставкаш бепула, вақт мухасан. Ина, бародар, чӣ фурӯш дорӣ? Банан фурӯш, бо чӣ дорӣ фурӯшӣ? Соатҳои фурӯшӣ дорам. Соатҳои фурӯшӣ дорӣ, а? Бо нарх соатом 40 сомонӣ аст. 40 сомона. Нами номером да занг зайна, соатом оз бо нишон тон. Биё. Сайта ишон те, сайта бина. Не, номи сайта чия? Номи сайти май, бародар. Ина, бародар, номи сайт чи да? Ина. Ина номи сайт са дурем, подписаться кунед, на сайт чи намея, ина, бародаро. Ина дурем сайт чи. Дурем, подписаться кунед, поделиться кунед. Ин бародар соат мефурӯша, банана мефурӯша, а? Вақто соатом нарсанден 40 сомонӣ, ҳамин нарх ман ягон ҷо арзон метавонем, вақто бепул тон соатом. Ина, бародаро, бин, мақсад адресои мо: шаҳри Бохтар, бозори Фаровон, дукони 84. Банана мехаред, соат мехаред, нем ҷиян дар ин бозор да савдо мекунад, ҷиян. Ина, дар панои худо бошед. Аллоҳ аямр барака биё касби. Ина, бародаро.